раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид зимни боздид аз якчанд хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияҳои Хуросон ва Абдурахмони Ҷомӣ бо ҷараёни кишти барвақтии баҳорӣ шинос шуда ба талошу заҳмати кишоварзон баҳои баланд дод. таъкид гардид ки истифодаи оқилона ва самараноки замин, кишти тухмиҳои ба маҳал мутобиқ ва парвариши дурусти зироатҳо заминаи асосии фаровонҳосилӣ ва рушди устувори соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад. дар баробари ин роҳбарияти вилоят таваҷҷӯҳи масъулини ноҳияҳо ва хоҷагидоронро ба афзоиши истеҳсоли зироати содиротӣ ҷалб карда, зарурати васеъ намудани гармхонаҳо, истифодаи усулҳои муосири обёрӣ ва такмили донишҳои агротехникиро муҳим арзёбӣ карданд. зимни боздид аз хоҷагии деҳқонӣ Бобои Хидир дар ноҳияи Хуросон иттилоъ дода шуд ки масоати умумии хоҷагӣ 46 гектарро ташкил дода, дар 40 сотихи он барои парвариши қулфинай гармхона бунёд ёфтааст. ба гуфтаи хоҷагидорон, қулфинай яке аз маҳсулоти серхаридор дар бозори истеъмолӣ буда, парвариш ва фурӯши он дар аввали баҳор аз ҷиҳати иқтисодӣ низ ба манфиати кор мебошад. тавре аён аст, навниҳолони қулфинай дар гармхона бо усули муосир нигоҳубин гардида ҳосили фаровон ба бор овардааст. 46 гектар аст. Айвай 33 гектар пахта кардем. Ҳамин 20 гектариш зери пленка методи навқатӣ бо гармхона дорем. Гармхонада тути заминӣ кардагиам 40 сотиқ. Ай ҳосили дидосидем гирифтодем. Баъди вай як 70 сотиқ пиёз дорем. Як 40 сотиқ картошка бо полизиёю каду ҳам хеле чизои зироатӣ кардагием. Меҳнат кинем чақадар ҳосилноки баланд шава бо манфаат ҳамқа мешава. ҳамчунин дар хоҷагии номбурда дар майдони беш аз 33 гектар пунбадона кишт гардидааст ки 20 гектари он зери плёнка мебошад. дар боқимонда картошка, пиёз ва дигар намуди зироати кишоварзӣ кишт карда шудааст. раиси вилоят ҳангоми боздид бо кишоварзон ва масъулини соҳа суҳбат намуда доир ба истифодаи самаранок ва оқилонаи заминҳои мавҷуда тавсияҳои судманд дод. роҳбарияти вилоят ҳамчунин дар раванди кишти пунбадона дар хоҷагии деҳқонии Алишер иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд ки масоати умумии хоҷагӣ 9 гектар буда, 6 гектари он замини корами обӣ мебошад. дар 3 гектар картошка, 1 гектар пиёз ва 2 гектар пахта кишт карда шудааст. роҳбарияти вилоят ба деҳқонон тавсия доданд ки аз тухмии ба маҳал мутобиқ ва дорои сифати баланд истифода баранд, зеро риояи қоидаҳои илман асоснок ва истифодаи тухмиҳои босифат омили муҳими фаровонҳосилӣ маҳсуб мешавад. фаъолияти хоҷагидорон дар ноҳияи Хуросон хуб арзёбӣ гардида, ҷиҳати истифодаи самараноки замин ки яке аз омилҳои асосии таъмини амнияти озуқаворӣ мебошад, аз ҷониби раиси вилоят тавсияҳои судманд дода шуд. фаъолияти хоҷагидорон дар ноҳияи Хуросон хуб арзёбӣ гардида, ҷиҳати истифодаи самараноки замин ки яке аз омилҳои асосии таъмини амнияти озуқаворӣ аст, аз ҷониби роҳбарияти вилоят тавсияҳои судманд дода шуд. зиёда аз 4335 гектар кишти пахта ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз зиёда аз 550 гектар аллакай кишт шудааст ва зиёда аз 30 гектар зиёд дар зери пилёнка мо кишт кардем. 70 гектар зиёд картошка аллакай коркард карда шуда, пиёзҳои барвақтӣ коркард шуда, баровардани бозор аллакай тайёр мешаванд. мо кишоварзони ноҳия ҳаматарафа корбарӣ карда барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ, албатта аввал мо бо олимони вазорати кишоварзӣ, олимони академияи илмҳои кишоварзӣ ҳамкории зич дорем. масъалаи об ба рӯзои наздик аллакай насосҳои пойгоҳи обкашӣ таъмир шуда истоданд. ваъда карда истоданд ки ба рӯзои наздик об таъмин мешавад. то имрӯза рости гап дар ноҳия об танқисӣ дорад. ҳамчунин раиси вилояти Хатлон Давлатали Саид дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ аз фаъолияти се хоҷагии деҳқонӣ боздид ба амал оварда, ҷиҳати вусъат бахшидани кишти пунбадона ва дигар намуди зироати кишоварзӣ ба масъулин дастуру тавсияҳои судманд дод. зимни суҳбат бо кишоварзон таъкид шуд ки бо дар назардошти вазъи кунунии ҷаҳонӣ ва афзоиши талабот ба маводи ғизоӣ, истифодаи имкониятҳои мавҷудаи кишоварзӣ ҷиҳати расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ аҳамияти хоса дорад. ҳадаф аз боздид арзёбии вазъи кишти баҳорӣ, шиносоӣ бо омодагии хоҷагиҳо ва дастгирии деҳқонон дар марҳилаи асосии корҳои саҳроӣ аст. пахтакорӣ яке аз самтҳои асосии кишоварзии вилояти Хатлон маҳсуб меёбад ки дар таъмини ҷойҳои корӣ, афзоиши даромади аҳолӣ ва рушди саноати насоҷӣ саҳми назаррас дорад. тибқи рӯзномае ки дар соли 2025 муайян шуда, дар майдони 8100 гектар бояд кишти пунбадона гузорем ки аз он 2000 гектари он зери плёнка мешуд. то ба имрӯз дар майдони 1943 гектар
кишти пунбадона гузарондем ки аз он 33 гектари онро зери пленка ташкил медиҳад. имрӯз кишти пунбадона ҳамчун зироати стратегӣ ва манбаи муҳими ашёи хом барои корхонаҳои коркард аҳамияти рӯзмарра касб кардааст. тибқи барномаҳои давлатӣ вусъати пахтакорӣ дар заминаи истифодаи тухмиҳои хушсифат, риояи қоидаҳои агротехникӣ ва обёрии самаранок ба роҳ монда мешавад. зеро ҳар гектар замини кишшудаи пунбадона на танҳо даҳҳо нафарро ба шуғл фаро мегирад, балки дар таъмини бозори дохилӣ бо ашёи хом ва эҳёи саноати насоҷӣ нақши муҳим дорад. таъкид мешавад ки пунбадона маҳсулоте мебошад ки арзиши баланди иқтисодӣ дорад, на танҳо нахи он, балки тухмӣ, равған ва кунҷорааш низ барои истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ, масолеҳи сохтмон ва хӯроки чорво истифода мегардад. аз ин рӯ рушди самти пахтакорӣ ҳамчун яке аз заминаҳои муҳими амнияти иқтисодии кишвар ва омили таъсиргузор ба содироти маҳсулоти миллӣ дар сиёсати аграрии давлат мақоми калидӣ дорад. роҳбарияти вилоят, масъулини соҳаҳои кишоварзӣ, идораи замин, хоҷагии об ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияро ҷиҳати истифодаи оқилонаи захираҳои замин ва об, вусъат додани кишти зироати кишоварзӣ бахусус дар шароити гармшавии иқлим раҳнамоӣ карданд. ҳамчунин таъкид гардид ки таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти арзону хушсифати ватанӣ на танҳо вазифаи соҳаи кишоварзӣ, балки масъалаи муҳими миллӣ ва омили таҳкими амнияти иҷтимоии ҷомеа мебошад. амонулло бахтиёрзода, абдуқаҳҳор ҳамроҳхонзода, намозали эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор.